Гапа. Ла илаҳа иллаллоҳ Муҳаммад расулуллоҳ. Ҳамон кас чихе буд охи наванҷа шитӣ? Пистакса. О, пистакса. Пистакис, танак тасбакис. О. Новакис, турбакис, чиракис, качкис кордим я. О, и кадмиш пеш пеш аксо. Пеш пеш пистакис. О, пистакис. Я ял ял мехина. О, пуштиш ял ял. Я буфча меша. О, хе не иними медоду не пушиди. Ин мефуш, вақт мефуш. Э тошкофи хуншам. Тошкофи. Аз завод та бихру. Гапа. Шуран мефуши ха? Хеле шуну меша. О. Акжо. Акжо ами уя? Калто. Шеки. Аллоҳ. Ма. Ту ғиринга дӯст медорӣ ови гарма? Ғиринга. Ватан асл лиҷака. Ватан лиҷака. О. Ана ба иҷа хама иҷа мавҷуд. Маҳмад Саид акҷо.